Салом Тоҷикистон, салом ҷаҳон, салом барои кулли мардуми рӯи дунё ки айни замон мавҷи радиои Hamsadoро пайгирӣ мекунанд, моро ҳамроҳӣ месозанд ва дар ин баробар дар интизори меҳмон ҳастанд ва хуш омаданд. Шаҳнози Рустам ин субҳ дар меҳмонии радиои Hamsado қарор гирифтааст. Субҳ бахайр Шаҳноз. камтар наздиктар агар имконият бошад Шаҳноз, барои ин ки овозатон хеле паст меояд дар эфир. Шаҳноз, субҳ бахайр бошад. субҳ бахайр ба ҳама он мардуме ки моро мешунаванд, саломи худро мерасонам. имрӯз моро аз радиои Hamsado мешунаванд. Бале, ва аз хоби ноз бедор карда, чашмо сабз сурх, аз хоб сер ношуда ба радиои Hamsado меоянд. Хуб, Шаҳноз, аслан ки ин як саволи бисёр ҳам ҷолиб аст, як саволи оддӣ аст ва як саволе аст ки ба ҳамаи меҳмонҳо мо пешниҳод мекунем. Аслан субҳи Шаҳнози Рустам чӣ гуна оғоз мешавад? Бо ширчой ё ширбиринҷ, бо чӣ? Бо ширфатир шояд ки фатира дар аз дохили янамун дедон мегирему, дар дохили шир мешӯрем ва бисёр вақт бо ширчой. Бо ширчой беҳтарин. Аслан ягон дастуромали дигар ҳаст дар субҳ барои омода кардани хӯрок? Бале. Масалан? Ширбиринҷ. Бо лафзи худам гӯям ордбирён, бале. Хай боз бисёр чизҳо аст. Бисёр хӯрокҳои субҳгоҳии дигар. Умоҷ омода карда метавонад? Умоҷ не. барои ин ки асосан бале калонсолон омода мекунад ва як хӯроки бисёр ҳам лазизи, аслан ҳам субҳ ҳам шом, яъне ки ҳама дар ҳама ҳолат онро тановул карда мешавад. Ва муборак бошад Шаҳноз, намоҳанги нав, суруд, навор ва воқеан ҳам Баҳром инҷо аст дар ҳамроҳӣ бо мо. Баҳром, ташаккур барои ҳамкорӣ, барои наворҳои воқеан ҳам хеле ҷолиб. Саломат бошед. ва биёед нақл мекунем аз куҷо пайдо шуд суруд. Шеър аст ки аст, оҳанг аст ки аст. Барои чӣ маз бо Баҳром медиа ҳамкорӣ кардан ва навори нав аз дигар наворҳо чӣ фарқият дорад? Бисёр шудан саволҳо. намедонам кадомаша ҷавоб диҳем. Биёед оғоз мекунем аз суруд. Аслан суруд чӣ гуна идея сар зад? Барои ин ки суруди наврӯзӣ аст, аммо дар аввалин рӯзи тобистон пешниҳод мешавад дар Hamsado. ин сурудро ба ман яке аз оҳангсоз Шаҳроф Шакарӣ, бародари азизам, ин сурудро пешкаш кард. Ман қабул кардам. Бале. Хостам бо ҳамроҳии Баҳромҷон ҳар ду фикрро як кунему сабт кунем. асосан фикри шумо буд дар ин ҷо, фикри Баҳром? Росташро мегӯям, ё ин ки пул аз шумо, фикр аз Баҳром? фикри Баҳромҷон буд. Фикри Баҳром, пул аз албатта аз шумо. ва чӣ қадар маблағ сарф шуд? Масалан Баҳром чӣ қадар маблағ мегирад барои омода кардани як навор? Напурсед аз Баҳром напурсед. Пуле ки додед анамура барои мо айни замон бигӯед. Шаҳноз, гӯям ё нагӯям? гӯям ё нагӯям, суруди нигора хоб ба ҷомаи дар ин замон. Биёед махфӣ нигаҳ медорем. Майлаш бисёр маҷбур намесозам Шаҳнозро. Не, барои бисёриҳо мехоҳанд ки ин саволро ман ҷавоб гардонам. Махфӣ нигаҳ медорам. Бисёриҳо яъне ки? Масалан нишона? Не. Ман хотиррасон мекунам ки воқеан ҳам Шаҳноз ва нишона хоҳару апа ҳастанд, якҷо? Бале. Кстати, они очень сильно похожи, потому что совсем недавно у нас в гостях была нишоная Рустам. С ней беседу проводила наша коллега Нурангез Рустам. И вы очень сильно похожи, прям будто бы это одно лицо. Кто первый начал карьеру? Кто первый начал петь? Ман мегӯям ки албатта аввалин шуда падарашон овоз карда сурудхониро. Барои ин ки падарашон низ сароянда ҳастанд. Бале. Ман соли 2006 сол дар ҷодаи санъат қадам мондам. донишкадаи санъатро хондам. 2011 сол хатм кардам. ва дохил шудан ба ана ҳамин донишкада, аслан ки оғоз кардани ҷодаи овозхонӣ ин як кори маҷбурӣ буд ё ин ки аслан хоҳиши худи шумо? Ин хоҳиши худи худам буд. барои чӣ? ба хотире ки ман аз кӯдакӣ шавқу завқ доштам дар ин касб. мехостам ки санъаткор шавам. мақсади асосии аз санъаткор шудан ё ин ки аз сароянда шудан аз чӣ иборат аст Шаҳноз? Аз оне ки ситора шудан ё ин ки номи падарро зинда доштан аз чӣ иборат аст? ҳам ситора шудан, ҳам номи падарро зинда кардан.
ситора шудан ва аз журналистон гурехтан? Чун ки бештари сарандаҳои тоҷик мекунанд ин корро. Не, барои че намегӯрезам ман аз савол-ҷавоб. Савол-ҷавоб ҳаст, ман ҳақиқатро мегӯям. бале инҷо мо таронаи ҷадиди Шаҳнози Рустамро дорем ки ном гирифтааст Наврӯз. Ин як таронаи ҷадид аст ки намоҳанг ва навори он низ худи ҳамин шома, агар ман хато накунам баром, дар саҳифаи Баҳромедия аллакай дар саҳифаи Hamsado аллакай таҳия мешавад ва мо дар он ҷо барои шумо воқеан тамошои хеле зиёд, лайкҳои хеле зиёдро ҳатман ки барои шумо қабул хоҳем дод, барои ин ки дар саҳифаи мо зиёда аз 230 000 нафар моро пайгирӣ мекунанд ва умедвор ҳастам ки воқеан хеле ҷолиб хоҳад буд. Шаҳнози Рустам, таронаи хеле дӯстдоштанӣ, биёед мешунавем ва умедвор ҳастам ки он ба чарти мусиқавии радиои Hamsado дар анҷоми ҳафта ворид мешавад. гӯш мекунем, рафтем. زیشانه تا میان کاکل بپیچان نمیزه به تو را موی پریشان مشب پا بسته تو برمودی غربی به شرم و عفتی شرقی خود ما اطلسه و نقش چکن چمن چمن رنگی وطن در تنی تو در تنی من میزه با تاجیک دختره اونچه صد برگ تره با کل بی با فتا میان بر سر ببنده دا کره رنگی وطن اطلسه و نقش چکن کلفی گریبان پیشی بر نشانی تاجیک دختره حلقه و گوشواره بزد اسمه بب رو بزنه گل ببری رو بزنه بایده با پن مهره جمالک بر موی بزنه دختره کننگی وطن اطلسه و نقش چکن چمن چمن رنگی وطن در تنی تو در تنی من میزه با تاجیک دختره اونچه صد برگ تره با کل بی با فتا میان بر سر ببنده دا کره سرخی بروخ ساره کنه کنگه و گوشواره کنه کلته چبو جامعی خود تاجی کنه پاره کنه سرخی بروخ ساره کنه کنگه و گوشواره کنه کلته چبو جامعی خود تاجی کنه پاره کنه تا با پا غرقی چکن گلهای صد رنگی چمن کف بزنن دف بزنن در ایدی نوروزی وطن دستمان زیبی دستتان زیبتان گل بستتان اینه دستانی سفید سرمه چشمی مستتان سرخی بروخ ساره کنه تنگه و گوشواره کنه کلته چبو جامعی خود تاجی کنه پاره کنه سرخی بروخ ساره کنه تنگه و گوشواره کنه کلته چبو تچبو جامعی خود تاجی کنه پاره کنین 49 دقیقه میشود در دوشنبه بار دیگر صبح خیر. شهنازی رستم در میمونی رادیو Hamsado قرار دارد. شهناز بینید شما میگید که از سال 2006 با چی مشغول هستید؟ با آوازخوانی، یعنی که دانشگاه دانشکده رو ختم نمودید و اصلا که برای چی طولی 13 سال شما در صحنه نبودید و یک بار سال گذشته ما از فعالیت ایجادی شهنازی رستم آگاه گردیدیم و یک بار واقعا نماهنگ و ترانه‌های جالب رو پیشنهاد کرد که و یکی از آنها مثلا این زمان هم چون بک در Hamsado پخش شده است. از سال 2011 من روی صحنه نبودم.
ба сабабе ки ман хонадор шудам рӯи саҳно намудам. ва оилаатон чӣ гуна аслан назар мекунад ба оне ки шумо сароянда ҳастед? Ягон намедонам пеши роҳатонро намегиранд? Не. Дастгирӣ мекунанд? бале модарам дастгирӣ мекунад. модаратон ин нафаре аст ки ҳатман шуморо дастгир мекунад дар ҳама ҳолат барои рӯи саҳна баромадан ва воқеан муваффақ шудан дар ҷодаи танҳо ин санъат. модарам аст ки дастгирӣ мекунад. беҳтарин. Хуб, аслан ки барои пешниҳоди таронаҳо мушкил нест ҳамкорӣ бо шоирону нависандагону оҳангсозон? На. чӣ қадар масалан маблағ сарф мекунед барои як тарона? Агар бигем барои сохтан майлаш аз баҳромро нагуфтем, аммо барои як омода шудани як суруд чӣ қадар маблағ сарф мешавад? барои як таронаро сабт кардан хеле чӣ қадар масалан? шумо тасмим нагирифтед ба мисли масалан дигар сарояндаҳои мо дар хориҷа намедонам тарона сабт кунед, дар он ҷо наворҳои худро ба навор бигиред? иншоалло оянда. Хуб, дар баробари ин савол пайдо мешавад ки Шаҳноз аслан чӣ нақшаҳои нав аст, чӣ корҳои нав аст дар ҳаёти эҷодии шумо? дар оянда бисёр чизҳо нақшаҳо ҳастанд? нақшаҳои бисёр аст. наметавонам ман пешакӣ мисол яъне ки шумо боварӣ доред ба оне ки агар пешакӣ ягон чизро бигем он амалӣ намешавад ягон нақша? амалӣ мешаваду медузданд? пешакӣ медузданд. бале, воқеан бештари вақт чунин ҳолатҳо низ рух медиҳанд. мегӯям. Ну а наше утреннее шоу подходит потихонечку к концу. Сейчас мы узнаем от Фаридуна Хайрлозода, что у нас на дорогах, какое положение среди машин. Да? Напоминаем, что у нас сегодня в гостях в нашем утреннем шоу «Салом Ҳамсадо» были две сразу же гости, две звезды таджикской эстрады. Это Мино Пахрилоева и, конечно же, Шахнози и Рустам. Спасибо большое, что пришли. Мы желаем вам большой-большой удачи в будущем. Пусть у вас все всегда получается. Мы ждем новых песен, которые, надеюсь, обязательно будут в ротации нашего радио. саломат бошед. ҳатман Шаҳноз, шуморо боз ҳам интизорем. муборак бошад бори дигар навор. ман хотиррасон мекунем ки шоми ҳамин рӯз дар саҳифаи Ҳамсадо дар YouTube навори ҷадиди Шаҳноз пешниҳод мешавад. ман сипос мегӯям барои Баҳром ва барои оне ки воқеан клипҳо ва наворҳои ҷолибро пешниҳод мекунад барои сарояндаҳо. масалан дар ёд дорем аз Фотима Машраф ва ба наздикӣ воқеан як навори дилчасп ки дар тамоми телевизионҳои ҷумҳурӣ дар телевизионҳои давлати он пахш мегардад ва ман фикр мекунам ки ин аз муваффақияти кори як фарди ҷавон ва соҳиби истеъдод дарак медиҳад. 54 дақиқа мешавад дар душанбе. ҳоло қурби асор, баъдан тамбовҳои нақлиётӣ. хеле зуд бармегардем. қурби асор дар Ҳамсадо.